донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд қабули давталабонро барои таҳсили соли 2011-2012 ба шакли таҳсили рӯзона ва ғоибона эълон менамояд. Таълим дар донишкада пурра бо системаи кредитӣ гузаронида мешавад. Симфхонаҳои компютерӣ имконияти озоди кор бо интернетро барои ҳар як донишҷӯ таъмин мекунад. Дар китобхонаи донишкада зиёда аз 100 000 адабиётҳои илмӣ ва илми методӣ мавҷуд аст. Лабораторияҳои муҷаҳҳази замонавӣ, технопаркҳо, инкубаторҳо, марказҳо барои таъмини кор барои хизмати донишҷӯён омодаанд. Донишкада бо барномаҳои байналхалқии Темпус, Erasmus Mundus ҳамкорӣ мекунад ва аъзои якчанд ассотсиатсияҳои байналхалқӣ мебошанд. Донишҷӯён имконият доранд, ки дар давоми таҳсил дар Амрикою Аврупо таҷрибаомӯзӣ ва такмили ихтисос намоянд. Донишкада алалхусус бо донишгоҳҳо ва марказҳои илмии Русия алоқаи зичӣ ҳамкорӣ дорад. Бо зиёда аз 30 донишгоҳҳои Русия шартномаҳо оид ба давом додани таҳсил дар магистратура ва ё дар аспирантура баста шудааст. Агар ба шумо маълумоти босифат, муосир ва дониши амиқи замонавӣ, қобилият ва малакаи баланди тахассусӣ лозим аст, пас ба донишгоҳи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд дохил шавед. Имтиҳоноти қабул аз санаи 1 августи соли равон оғоз мегардад. Марҳамат ба донишкадаи мо.